роҳбарият ва ҳайати шахсии раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза ба коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бохтар бо шукргузорӣ аз фазои орому осудаи кишвар дар пайравӣ аз сиёсати ободкоронаю бунёдкоронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар корҳои созандагию бунёдкорӣ ва сарсабз гардондани муҳити зист саҳми худро гузошта истоданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паёмҳои худ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба корҳои ободониву созандагӣ ва сарсабзу хуррамгардонии кӯчаю маҳал ва хиёбону гулгаштҳо изҳори назар карда таъкид медоранд ки ташкилу баргузор намудани корҳои ободониву созандагӣ ва сарсабзу хуррам намудани муҳити зист вазифаи масъулини ташкилоту муассиса ва сокинони мамлакат ба ҳисоб меравад. ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба сарсабзу хуррамгардонии муҳити зист бо иштироки роҳбарият ва ҳайати шахсии раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бохтар дар мавзеи Фахрободи ноҳияи Хуросон маъракаи ниҳолшинониро дар сатҳи баланд баргузор намуданд. дар доираи ин тадбирҳои ободонӣ дар ин мавзеъ ҳашарҳои дастаҷамъона шинондани дарахтон тоза намудани муҳити атроф ва корҳои созандагию бунёдкорӣ бо маром идома дорад. ниҳолшинонӣ аз амалҳои нек ба шумор рафта чун анъанаи хуб аз гузаштагон ба мо мерос мондааст. аз ин хотир дар мамлакат маъракаи ниҳолшинонӣ ҳамасола ба як иди сарсабзу хуррамгардонӣ ҳақиқӣ табдил ёфта, махсусан вобаста ба хурраму сердарахт гардондани талу теппаҳо мардум дар он фаъолона иштирок мекунанд. имрӯз мардуми шарифи Тоҷикистонро ҳадафи ватандорӣ муттаҳид намудааст. онҳо дар дастаҷамъӣ, иттиҳоду ҳамбастагӣ бо азму талоши комил дар кӯшиши онанд ки ниҳолеро сабз кунанд ва гӯшаеро ободу зеботар гардонанд. масъулини раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза ба коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бохтар иҷрои корҳои ободонӣ ва сарсабзу хуррамгардониро масъулияти бузурги ватандорию шаҳрвандӣ дониста дар ин корҳои ободонӣ бисёр фаъол буданд. ба иттилои масъулин зимни маъракаи ниҳолшинонӣ дар майдони умумии 6 гектар зиёда аз 7000 ниҳолони сояафкану ороишӣ ва нодир шинонда шуда ҷиҳати сабзиш ва саривақт об мондани ниҳолон чораандешӣ гардида обдиҳии ниҳолон бо усули қатрагӣ ба роҳ монда мешавад. ҳамчунин баҳри аз поймолшавии чорво эмин нигоҳ доштани ниҳолон ҳудуди мазкур пурра симтурбандӣ карда шуд. ба гуфтаи ташаббускорон баҳри сабзиши минбаъдаи ниҳолони шинондашуда пеш аз ҳама ба интихоб ва сифати ниҳол ҳамчунин барои риояи қоидаҳои тавсиянамудаи мутахассисон ҳангоми шинондани ниҳолон ба назар гирифта шудааст. барои кафолати таъмини сабзишу нашъунамои ниҳолон бо тавсияи мутахассисон қоидаҳои агротехникаи шинондани ниҳол риоя карда шуд. амалисозии чунин тадбирҳои созандагӣ нишон аз эҳсоси баланди ватандӯстии шаҳрвандон ва дарки худшиносиву худогоҳии миллӣ буда баёнгари сарҷамъиву муттаҳидии мардум ва таъмини оромиву суботи сартосарии кишвар аст. роҳбарият ва кормандони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бохтар маъракаи ниҳолшинониро амали ватандорию ватандӯстӣ унвон намуда иброз доштанд ки дар оянда низ баҳри сарсабзу хуррамгардонии муҳити зист ва ободии диёр саҳми худро мегузоранд.